салом дӯстонам, умедворам хонаводу шод ҳастед. Салом. Салом ва алайкум салом. Хуш омадед хоҳарҷон. Раҳмат барои дастгирӣ. Саломат бошед. Раҳмат. Васток тиҷи салом ва алайкум салом. Хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон чӣ хел? Кӯдакча чӣ хел? Майдача? Акаҷони хулиганаш чӣ хел? Хуш омадедтон духтаро Роза. Салом ва алайкум салом. Шумо нағз саломатиётон нағз. Боз саратон барои чӣ бастагиёт? Тоба. Васток нағз. Шукри Худо. Хулиган. Хулиган кӯдаки ҳардеш, шудаги ҳардеш. Ҳа. Вақти хулиганиёшон. Роза Адмикаҷон чӣ хел? Шумо? Худо ба шукр, ман ҳам нағз. Раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон нағз? Сари манам камтар ранги дард кард истода бошад, намедонам. Роза Васток чӣ хел? Шумо бачаҳо нағзмид? Бачаҳое гуфта мегӯянд ки хулиган шудагӣ. Розаҷон чо кард? Сара бастаген мегӯянд Васток. Роза чо кардед Адмикаҷон? Ҳеҷ кор не, иқа гап занам, баъд хезам аз пеи корам шавам. Ози бачаҳои мактаб гусел кардам. Девочка ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Хуш омадед. Апаҷон шумо чӣ хел? Саломатиётон нағз? Роза Васток гуфта чашмаки мезананд. Васток нағз. Розаҷон шумо чӣ ту? Хуш омадед духтаро. Лайкро ҳам фаромӯш насозед. Кам кам тарафи лайк ҳам нигоҳ кунем. Хуб дурам чӣ? Тинҷ бошад. Девочка шукри Худованд нағз ҳастем. Шумо чӣ хелем? Худо ба шукр мо ҳам нағз. Раҳмат апаҷон. Илоҳӣ нағз бошед ҳама вақт. Роза девочка чӣ хел? Шумо мегӯянд. Роза 4 лайк. Раҳмат барои лайк. Вай Розаҷон забонтон сурхудаст ку? Забонтона проварда монде? Шумо ба 1000 лайк меарзед. Раҳмат апаҷон. Раҳмат. наход ман эфир кунам ба хоб омадан гирад. Чӣ гап? Хай ин омаданам гирад хоб намероем. Хай ҳам хеле хай духтаро тарафҳои шумо чӣ гап? Чӣ кор карда гаштед? Хуб дурам чӣ? Ман гуфтам камтар шумо кити гап занам. 5 лайк мондум. Раҳмат апаҷон. Раҳмат барои лайк. Камтар гап занам бо баъд хезаму хай
бо аспаи корбор зиндагӣ худо хоҳад. Админка ҷон, чата зер кунед. Зер кардам, ягон касе чӣ навиштагӣ нест. Ягон чӣ навиштаед чӣ боло ба Роза? Ман надидам. Кани як бор дига ягон чӣ нависед кани, ман ҳамаша дидам ба фикрам. Навистагӣ ман нест. Ҳа, спам рафтааст. Роза ҷон, спам рафтааст, айби ман нест. Девочка, ман обед омадам, дар канали шумо даромадам, баромаданаш қиин аст каналатон. Саломат бошед, апаҷон, саломат бошед. Хизам яктаем ниёзи кунам мегум, ҳоли иха гап занам, худо хоҳад бад. Оҳиста оҳиста насиб бошад. Зумрад Шарипова, салом, бо гулуд гулдастаҳо. Ва алайкум салом, хоҳарҷон, хуш омадед. Шумо чӣ хел, саломатиётон наст? Роза, хез биё, гуфтасам наметонам. Ҳа, хайр равед ё гӯед. Сани духтаро, саҳифаи моро дастгирӣ кунен, раҳмат. Сухани ногуфта. Ози ман бахшишки ключ дода наметонам. Шумо ами вайба комментария монед, хоҳарҷон, ман дастгирӣ мекунам, то на сообществие мемонам, чӣ видеотонро бинам аввал. Озир бачамну мактаб ключ дода намешавад, барои ҳамин. Роза, рафта почем кашида дард кард. Рафта почем кашида дард гардост. Ҳа, Зумрад. Салом духтаро, созен, ҳама каса овозатон хаста набошад, хоҳарам. Раҳмат. Хоҳарҷон, раҳмат. Вастук, майли духтаро, ман рафтам, бо мебиём. Ҳа, омада истед Вастук ҷон? Сухани ногуфта, агар ки ам комментария нависед, ами эфир ягон видеои охирон ба худо хоҳад, ман дастгирӣ мекунам тона. Роза, Вастук майли мегӯянд. Мама Осия, салом ҳамада. Ва алайкум салом. Мама Осия ҷон, хуш омадед. Раҳмат духтаро барои дастгириятон. Шумо чӣ хел, саломатиётон наст? Дер кардем чӣ? Не, ва как сар додам эфира. Гуфтам камтаракка гап занем, булида. Салом ба ҳама, созен хубен ҳама каса. Ва алайкум салом, хоҳарҷон, мо наст, раҳмат. Шумо чӣ хел, саломатиётон наст? Духтарча наст шуд? Не, дер нашудааст. Бале, дер нашудааст. Мамоси, раҳмат, хушбахт бошед, саломат бошед, шумо ҳам хушбахт бошед, духтаро, ҳама каса. Раҳмат барои дастгириятон, миннат дорам. Шукронаи худо созе, ҳа, соз бошад ҳама вақт илоҳӣ. Тоҷикистоно чӣ гап? Боду ҳаво чӣ хел? Бо ман фикрам дар магазини не ин плейлист. Рамшод шашум лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум салом, Рамшод хоҳарҷон, хуш омадед. Раҳмат барои лайк. Шумо наст, саломатиётон наст? Блюда, боду ҳаво гармай ки ҳа, гарми бад мешавад ин вақта. Инҷа нормально, салқинтар. Рамшод, созен хубен ҳама каса? Худо ба шукр, мо ҳам наст, раҳмат. Рамшод ҷон, шумо чӣ хел, кӯдакча чӣ хел, кӯдако чӣ хел? Хуш бошед апаҷон, саломат бошед. Кӯдакча хулиганӣ накарда гаштаст охи? Рамшод, шукри худо соз, раҳмат апаҷон. Шумо созен, мо ҳам наст, шукри худо гаштем аминҷа. Гуфтам ки камтар гап занам, тезтар гап занам, гуфтам дина барое ки гуфтам ки соати як эфир аввал накардам, гуфтам соати 2 мекунам, соати 3, 4, 5 то соати 10 қариб ҳар соат ман эфир мекунам. Гуфтам бинам соат 11 шудааст. Ба гуфтам ки имрӯз ҳеҷ кас бачаҳо мактаб рафтану шаварам наомада, гуфтам ки тез эфир кунам, гирам хайба давоми зиндагӣ, худо хоҳад, давоми корбор зиндагӣ.
рамшуд апаи блюда созен хубен блюда хуш омадӣ хоҳарҷон. Рамшуд ҳозир хоб будам апаҷон. Ҳа саломат бошед, хуш бошед. Апаи блюда мегӯянд Рамшуд. Блюда шукронаи худо созем. Ай шумо пурсем мегӯянд блюда. Хе духтаро гуфтам ки рости гап видео партофтанам дар кор. Видеои идӣ тортои пухтагиам анам хеле истодааст, бовар мекунед. Партофтанам дар кор анами хел дар дастам мегирам, бо иқед местам бо наметунам. Ҳозир доруи глитсин хӯрдистам, ана вай хоболуд мекунад чӣ хеле ки. Блюда шукронаи худо хонда мина. Танбал шудагӣ, танбал ман. Танбалӣ дар авj шудааст барои видеопартоӣ. Рамшуд доимо соз бошед апаи блюда. Мо шукри худо соз, раҳмат илоҳӣ соз бошед. Мамоси апаҷон шумо дар кадом? Ман дар Новосибирск киҷон. Мама Осия хоҳарҷон. Ман дар Сибир. Хай Сибир ҳозиро гарм. Хушрӯй буду, ҳавои гарми бадам нестуд. Шаб борон меборад, саҳар баъд аз борон. Ҳавои сабзи хушрӯй кардагӣ аҷоибот. Хай зимистонашам барфи бисёр мерезад, сиқ мешавӣ. Шӯҳраҷон. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Ва алайкум салом ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳу. Шӯҳраҷон, хоҳарҷон, хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Кӯдакон аст? Ҳоли Тоҷикистон нарафтед охӣ? Рамшуд. Баҳор аёни сустӣ барои ҳамин. Манам чӣ хел хушнабӣ оштам. Худоҷон, ҳа ҳамина гӯе. Сиқ мешавам ба худу худамон. Шӯҳраҷон. Меҳум лайк. Раҳмат барои лайк. Субҳатон ба хайру шодӣ бод апаҷон. Саломат бошед. Субҳи шумо низ ба хайру шодӣ бошад. Зайнаб. Ассалому алайкум. Даҳум лайк. Ва алайкум салом Зайнаб хоҳарҷон. Раҳмат барои лайк. Хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Зайнаб хоҳарҷон. Ранги ман ба фикрам ҳозиро баҳор шумо беам таъсир кардагиян барои видео партофтан. Шӯҳраҷон. Рамшод сози хуби дугонаҷон мегӯянд. Рамшод. Алайкум салом Шӯҳраҷон. Созен хубен валӣ 10 лайк мондум. Салом ҳамада. Раҳмат барои лайк. Ва алайкум салом Валӣ хоҳарҷон. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Хуш омадед. Хуш омадедтон ҳама каса духтаро. Рамшод. Шукри худо соз, раҳмат. Шумо созен Шӯҳраҷон? Шӯҳраҷон аст. Раҳмат апаҷон. Созем хубем худо ба шукр. Не ҳоло нарафтам ҳаминҷа. Ҳа истеқан астар. Шӯҳраҷон. Апаи Валӣ созед хубед? Фарзанду хубанд апаҷон? Зайнаб апаҷон. Валӣ салом. Нағзен хуш омаден. Фарзандо тинҷан иншаллоҳ меҳмон шавед. Рамшуд. Апаи Валӣ хуш омадед. Созен хубен? Шӯҳраҷон аст. Раҳмат. Рамшуд. Созем. Сабо салом. Ва алайкум салом Сабоҷон. хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Аз боло гузаред. духтаро раҳмат барои дастгириятон. Рамшуд. Доимо соз бошен Шӯҳраҷон мегӯянд. Сабус азизон чӣ хел шумо? мо худо ба шукр наз раҳмат. Шумо худатон чӣ хел? Саломатиётон чӣ хел? тарафҳои шумо чӣ гап? Зайнаб. Рамшод. Салом. Нағзен фарзандо тинҷан иншаллоҳ меҳмон шавен. Ҳа ин Зайнабҷон дастгири ҳама касанд. Худо хоҳад дастгирӣ мекунем ҳама вақт. Шӯҳраҷон. Раҳмат. Ба шумо ҳамчунин Рамшод мегӯянд. Шӯҳраҷон. Раҳмат. Ҳа ина хонда, ман ёдам қариб дубор мехондам. берун футболам дод мезананд ки майдони футбол аст. Сабо хонаҳотон хело зебо. Раҳмат Сабоҷон. Раҳмат. Рамшод. Шукри худо соз, раҳмат апаи Зайнаб. Ман ба шумо подписатсия кардагӣ. Духтаро ҳозир бахшиши зиёд ки ключ дода наметавонам, барои ки телефони бачамну мактаба телефони бачам ки медодам ключ медодам охи добавид модератор мекардам. Ҳозир бошад камтар
هم خیلی نمیشه. رحمت میگن زینب. ها زینب کانالی برین دختر داریتون ابونه شوید تا اگر کسی که ابونه نشده باشد با دستگیری میکنن همه وقت دختری ناز. رم شد سلامت باشین. رحمت اپا جون سلامت باشین. زینب خواهر جون. نرگیزه سلام و علیکم سلام خوش آمدید نرگیزه جون شما ناز سلامتیتون ناز سلمان جون ناز بچه ها ناز همه کس ولی رم شد سوزی خواهر جون چی حال داری زینب اپا جون این خانه خودتون ها خانه خودمون که جان زینب جون لیکن کوارتیرند خانه خودمون نیو زندگی کرده استودیم رم شد فقط یک خیلو ویدیو میپرتون میبینم میگویم به خاطر هم میبرد راست خیلی قدر بسیار شده گیرم شد جون خیلی همه هم خیلی بسیار دیوچکم من هم از سیبیر ایرکوتسک 26 سال می شود که در ایرکوتسک زندگی داریم آموخته شده ایم که جون دیوچکا په جون طرفش من بسیار زمستونش دراز میشه بسیار برف میبارد ولی شهره جون سازی خواهر جون چی حال داری جونی اپاش سبا سلام و علیکم سلام خوش آمدید سبا جون یک بار دیگر رحم شد شکر خدا ساز رحمت اپای ولی شما سازین ولی زینب جون سازی خواهر جون چی حال داری جونی اپاش من همینه خوندم چی نه زینب نرگیز اپا جون خوش آمدید نازین فرزندات اینجا انشالله ولی سبا سازی کلیابت سازی ولی جون خانه وای میریم گفتیم ها او کی بودن کو بوزو شیری بوزو هم خیلی داره بوز می جوشندو молодая мама таджичка زینب اپا جون ولی رحمت من خمیر شدم اکنون завтрак دارم با اشتهای تام تخمینه 12 لایک سلام سازی ادمیکا سازی نمکسه و علیکم سلام تخمینه خواهر جان رحمت برای لکمون از رحمت شما چی خیل سلامتیتون از سبون از رحمت ولی جان شما چی خیل دیوچکا شکری خداوند از شما چی خیلین رحم شد اپی ولی همینجا سحر کتی مروجنی خورتون و با قرطق هم دست نرود نرگیز ناز رحمت خداکاتو ناز خدا با شکرمون ناز رحمت ولی جان بهترین جانم اپاش نه ولی جان خانه بای گفتم کو شیری بزخوری تخمینه شکر رحمت ساز الهی ساز باشه تمام وقت رم شد من رفتم دخترها با میوم ها اومده استید رم شد جان زینب تخمینه جان پچق جان سلام نازین خوش اومدین فرزندات اینجا انشالله رم شد یکی حواسم رفت ها ناز هوایم خیلی گرم شدگی کو تخمینه رم شد کجا میری سلام با من بنشتم شوید شما هم به خدا البته من به همه تا بنشتم دخترو بای گروپ بودم بخشیش رم شد من یک لیست مروجنی رم شد اپی تخمینه سازین خوبی مادری تاجیک السلام علیکم دوستانی عزیز و علیکم سلام مادر جان خوش آمدید ولی تخمینه جان سازی جانم تخمینه سلام زینبی سبچه سازم جانم رم شد مالی اپی ولی بیت روزا حیفی عمری که هم از پی غفلت گذرد و گرفتاری دنیا و به کلفت گذرد خوش همان عمر که در صحبت مردان خدا با خدا جایی به هر اهل محبت گذرد رحمت درست روزا جان رم شد اپی تخمینه کمتر الله کنم با میون بای شما الله کنی میروید با مفتا شما کار دارید مایلش خوبی خوش روزا
ба забон зикру ба дил фикри шуҳуди зоташ. ба ҳузури дилу дар гармии суҳбат гузарад. Дил агар дил ба огаҳию тан қоими меҳроби суҷуд, инчунин то дами охир ба ибодат гузарад. Розаҷон раҳмат дуруст. Умари Ғарибак: ассалому алайкум. Ва алайкум салом хоҳарҷон, хуш омадед. Салом, созен хубен? Амакаса худо ба шукр, мо нағз раҳмат. Шумо чӣ хел? Вали Розаиҷон сози рамшод. Роза, созен хубен дугонаҷон? Вали Умар сози биё, хуш омадӣ. Умар апаи Тахминҷон мегӯянд. Зайнаб: Умари салом нағзен, хуш омаден. Фарзандо тинша, иншаллоҳ меҳмон шавен. Роза апаҷони Валӣ соз раҳмат. Шумо чӣ хел апаҷон? Мегӯянд. Умари: Валиҷон, хуш бошен апаҷони ман. Тахмина: духтаро созен? Умарча эркача сози? Роза рамшод: дугонаҷон созен хубен? Иншаллоҳ ма соз раҳмат. Тахмина: Валиҷон мегӯянд. Сабо: маро муҳаббати ту кушт, манам асири он нигоҳ. Сабоҷон раҳмат, ташаккур, шери зӯр. Вали: шукрони Аллоҳ мешавад хоҳараки гулам. Роза Умари: Зайнаб влог, шумо чӣ хел апаҷон? Раҳмат, соз мо. Модартоҷ офарин. Роза: шоду хурсанд бошед илоҳӣ, омин. Тахмина: Рамшод, шав хоб накардӣ чӣ? Рамшод: шукри худо, соз раҳмат. Розаҷон: и Рамшод хоб мекунад. Гуфтастан хай намонда истодем ки худованд гуфт пурсида истен хоб намера. Мар нағз апаҷони Тахминаҷон. Зайнаб: апаҷон сабр салом. Нағзен, хуш омаден. Фарзандо тинҷа, иншоаллоҳ. Кани сабр ман надидаму. Сабо. Роза: илоҳо то нафас доред, дар дини худо бошед. Муҳибби хонадони ҳақ Мустафо бошед. Илоҳо гӯшатон то мешавад амри илоҳиро, то бишнавад бошад амри илоҳиро. Қабули қавли пайғамбар кунед, дар ҳар куҷо бошед. Раҳмат Розаҷон барои шеърҳои пурмазмун. Рамшод: дер хоб рафтам апаи Тахмина. Бачаам дер хоб рафт. Кӯдаки майда амихел. Вали Тахминаҷон. Рамшод: шав кураи ҷонам. Кӯдаки майда охӣ. Умари: апаҷон меҳмон мебиён мехонатон. Меҳмон и плейлист ки ҷон. И ҳозир май хеле ина бинед, барфе бинед. Зайнаб: Рамшод, бестен ки мо шуморо ғайбат мекунем. Тахмина: фаҳмо, фикр кардам асп давондай. Зайнаб: Роза беҳтарин, мошоллоҳ. Вали Рамшод: бачаат бона мекунӣ, не ки оташа хоб набурд. Астағфируллоҳ. Рамшод: апаи Зайнаб, чашмо маҳкам шуда истодааст. Чашмото маҳкам мешавад. Хайр, кас кӯдаки майда духтаро хушрӯй фаҳмед. Ин кас кӯдаки майдашон шаб хоб намекунад охӣ. Роза: худовандо диламро шод гардон. Дину дунёи ман обод гардон. Агар чӣ бандаи пур аз гуноҳам, зинори дӯзахат озод гардон. Омин, омин ҳамаро. Рамшод апаи Вали: девочка, духтарҳо, шумо нағз монед, ман кор барафтам. Худованд нигоҳбонатон бошад. Илоҳо ба ҳамаи орзуҳоятон расед. Раҳмат апаҷон, шумо ҳам инчунин. Ба шумо ҳам чунин таманниётро орзумандем. Сабо. Роза молодец. Роза молодец, мошоллоҳ. Рамшод гуфта Роза механдад. Рамшод апаи Вали гуфта механдад. Намедонам ино беодоб духтар шудин. Роза: сабо раҳмат мегӯянд. Рамшод: бале Роза. Мадина гатовид. Ассалому алайкум апаҷон. Ва алайкум салом Мадинаҷон. хоҳарҷон хуш омадед. Раҳмат барои дастгириятон. Рамшод апаҷон гуфта механдад. Ҳама надонам амно ганда шудин.
модари тоҷик раҳмат девочка, худоё ҳама ба орзуҳояш расад. Омин. Омин худоҷон. Тахминан манам кӯдаки майда дорам. Аминҷа 45 сола. Ганда будӣ шумо. Мадина тахмина чӣ хел мегӯянд? Роза бихон эй ҷони ман шеъру ғазалро. Бикун андешаи пайки аҷалро. Сари сина мазан дар роҳи шайтон, ки охир мешавӣ рӯзе пушаймон. Рост гуфтед Роза, рост раҳмат. Рамшуд апай тахмина гуфтем мехонам тахмина. Салом Мадинаҷон созӣ? Ба Рамшудҷон хеле хобту мебарад. Мадина шукри худо соз тахминаҷон. Тахмина Рамшуд бест мегум. Таҷичка ассалому алайкум. Созен хубен ҳама каса? Ваалайкум салом Таҷичка хоҳарҷон. Мо нағз раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон чӣ хел? Хушомадед хоҳарҷон. Роза гап намедонам. Шеър нависам мешавад? Мешавад. Чӣ буда мешавад? Ҳама бисёр мешавад шеър ку. Фоида. Рамшуд ман рафтам бо миём. Майлаш барори кор Рамшудҷон боз биёед. Замина гӯш мекунед камтаракакан? Модари тоҷик мешавад. Мадина апай админка саодатон буд нашуда? Не хоҳарҷон оле аз куҷо? Таҷичка шукронаи Аллоҳ нағз раҳмат. Рамшуд майли апаҷон. Боз биёед Рамшуд хоҳарҷон. Омода истед. Сабо шуморо обрӯй бошад ҳамеша. Раҳмат Сабоҷон. Илоҳи шумо ҳам обрӯй бошад. Ба шумо ҳам обрӯй хоҳонем ҳамеша. Роза ман натарсам зи аҷал ваз мурдан. Ман зи хомӯш гиристан тарсам. Ман натарсам зи гирдоби дарё. Ман зи ашки шӯри чашмон тарсам. Ман зи хомӯш гӯристон тарсам будасам. Рост гуфте Розаҷон. Рост. Офарин. Тахмина Роза шоира будай ку? Бале Сабо баланд аз қуллаҳои обшорон. Ба дунё бахту шодӣ ёратон бод. Раҳмат. Офарин Сабоҷон. Раҳмати калон. Вали админка Назримади Мусо мурдак. Ман гирья кардам. Апам занг зад гуфт чӣ гирья дорӣ? Гуфтам Назримат мурдай. Барои амму апам хандид гуфт бахти аввалат буд. Вали ҷони тоба. ҷояш ҷаннат шавад худоҷон. Амин. Мадина ин Роза шоираи чӣ? Ин кас шоира? Сабо чунин аст орзуи мо подписчикон. Раҳмат Сабоҷон. Ба шумо ҳам инчунин тахмина. Валиҷон чё кардид? Таҷичка якум бор эфиратон ба даромадам. Некин пеш подписатсия карда будам. Раҳмат хоҳарҷон. Раҳмат. Хушомадед. Звезда ассалому алайкум 14 лайк. Ваалайкум салом хоҳарҷон Звезда. Раҳмат барои лайк. Хушомадед. Созен хубен духтаро иншааллоҳ. Худо ба шукр мо нағз раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиётон нағз? Мадина Звезда салом. Тахмина Звездаҷон хушомадӣ. Қалби шикаста салом дӯстон. Ваалайкум салом. Аммо вале лекин номи эфир хонда ё ин ки ин кас духтар бошанд? Админка ключ диен. Ман имрӯз ключ дода тамоман наметавонам бахшиш. 16 лайк. Раҳмат барои лайк. Роза ваалайкум салом. Звезда тахмина ваалайкум салом. Имрӯз телефони бачаам нест. Ман рости гап ключ дода наметавонам. Звезда тахмина ваалайкум салом. Вали тахминаҷон сози дигаҷонум мегӯянд. Тахминаҳо соз боше ҳамон вақт.
қалб шикаста духтар буд ба фикрам ё не? Духтаро баъди звезда мегӯянд духтаро баъди давом. Роза гузашта ҳусну мазмуни дигар дошт. Дили дилдодаҳо аз ҳам хабар дошт. Надонӣ тифли ман дар он замона муҳаббат лаззати шаҳду шакар дошт. Роза, Розаҷон, молодец, Роза. Розаҷон, дар бораи тутта шеър медонед? Тутта? Админка мегӯянд: ман ключ дода наметавонам имрӯз тамоман, барое ки телефони бачам нест. Звезда дӯстон, баъди эфир меҳмон шавед. Видеои нав монда, мегӯянд Звезда. Ҳа, Роза, дар бораи тутта хонед? Тутта. Намедонам тутта чӣ хел бошад. Тутта. Тоҷикам ман, тоҷикам ман, тоҷикам. Тоҷикам, бо Тоҷикистон зиндаам. Раҳмат, модарҷон, рост. Мадина гатови тахмина. Роза тахминаҷон гуфта мехоҳад сабо. Чӣ суд аз зар, ало ёри зарафшонӣ, ҷавонӣ рафт. Чӣ ҳазл аз лаъл, эй шӯхи бадахшонӣ, ҷавонӣ рафт. Чӣ донову чӣ зебову чӣ ҷӯё буд, аммо зуд ба нодонӣ, ба ҳайронӣ, ба сарсонӣ ҷавонӣ рафт. Ҷавонӣ рафт. Сабоҷон, раҳмат. Шеъри қадар пурмазмун. Ҷавонӣ рафт. Роза, янгаи мана мекушанд. Наход? Тахмина, медонӣ Розаҷон? Тахмина, ваҳ, Роза, ту кӣ? Роза, тахминаҷон, тут гуфтестен? Таҷичка, админка, секрет набошад чанд солаен? Тахминаҷон, ман қариб 40 сола, 2-3 соли дигар худо хоҳад 40 ба медароям насиб иншолло. Тақдир карда бошад. Роза, тахминаҷон, ман янгаи админка. Бале, тахминаҷон, ин кас янгаи ман. Ҳамсояи ман. Ҳамсоя ки чанд рӯз шуд надидамтона. Ташаккур, ташаккур, Роза. Тахмина, ҳам фаҳмо, Розаҷон. Роза, меравам админкаҷон. Оха, кай? Розаҷон, тут не, тутаҷон. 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 Розаҷон, тут не, тутаҷон будааст. Дар бораи тутаҷон. Роза, тахминаҷон, тутта чияй охӣ? Сабо. Ниҳоли гул фитод аз по, умеди бехазонӣ мурд. Хазонрез омад, овони гулафшонӣ, ҷавонӣ рафт. Дилам аз ларзиши ҳар сина андар сина меларзид. Куҷо он синаю? Оё, синаларзонӣ, ҷавонӣ рафт. Лаббай. Раҳмат, Сабоҷон, раҳмат. ин Сабоҷон, медонед ту ки тахмина духтари бемаънӣ будӣ. Ин ҳамин Сабоҷоне, ин кас миллаша навишта истода. Точно. Роза, Сабо, ҳа, ин кас миллаша навишта истода. Ин Сабо дар дасти миллаша, точно. Миллаша? Модари тоҷик, сари сабзат ҳамеша дар амон бод. Дилат дар зиндагонӣ шодмон бод. Насиби ту буд шодии дунё, ғами олам насиби душманат бод. Душманон бод. Раҳмат, модари тоҷикҷон, раҳмат. Тахмина, тутта ин як чизе ки ҳамаи занако доранд. Чӣ бошад? Сабо, шоир ҳамин хел навистааст. Айби ман ҳа, рост. Ҳамун шоири бемаънӣ. Тахмина, Мадинҷон, хап, точно хап, тишина хап. Роза,
зан рафиқи ҳаётай, ширинтар аз наботай. Зан барои задан нест, модари кӯдакотай. Ягон гапи бад магӯй, охир ӯ дар никоҳтай. Либосакҳот табтоза, туфлиёт пеши поҳотай. Ҳай Роза, ҳай Роза. Ман ключ дода наметавонам, ё тавба. Ман имрӯз ключ дода наметавонам. Духтарҳои меҳрубон, бахши зиёд. Наргиза, шамашон кити омадан Роза, барои шеъри гуфтагии шумо мана. Наргиза, шамчашон кити омадан. Мадина, салом Наргиза. Ман ҳаминҷа, раҳмат, раҳмат. Шумо дар кор ё ин ки дар хона, дар куҷо? Салом, салом. Тахмина наёфтем духтаро, агани ман рафтам. Я тахминаҷӯ агар хаб бошад, хаб. 2367 салом, ва алайкум салом. Хуш омадед хоҳарҷон. Шумо чӣ хел? Саломатиётон аст? Наргиза, ман як ҳафта шуд дар хона. Салмон касал. Салмонҷон нағз шудан? Чӣ гуфтестӣ? Лабай? Мадина, тахмина худум бигум не. Наргиза, не ҳоли. Чӣ хел не ҳолӣ? Чӣ хел касал шудан Салмонҷон? Грипп? Не, Мадинаҷон, хаб. Ну хаб. Ман ҳам неким хаб. Наргиза, тасб букулеш. Ҳами 7 рӯз тасб фақат. Мирамитсин задан гиретон, мирамитсин. Сабо. Асалаки янгеш уфсудааст. Ҳа, гуфтам ҳами шумо янгеш, шумо сабо нест, шумо янгеш. Тахминара мегум, ҳа. Наргиза, задосам. Ҳа, тез ами 2-3 бор мирамитсина задан гир. Худо хоҳад назри модарто ҷавонему. Ба сӯи мактаби олӣ равонем. Дигар бачаҳо нағз охи? Наргиза, ҳан. Тахмина 2367 чӣ мегӯй? Наргиза, ҳан шукри худо, ҳан илоҳи нағз бошад худоҷон. Ҳами соддае аст, намаккоб, ҳамхелин карда, чақонда. Гули бачая, компресс кардаю. Эвай ҳами гӯдаки майдако бо тем боли ҳами садик равад, тамом. Ҳар вақт қуртуқдард шуда, ҳами дарди гулое оварда мегирад. Намемонад, ҳа. Тута гуфтести изо намекашӣ? Тута чӣ бошад охе? Наргиза, ҳан рост. Анами бачаҳо ко то калон шудагиашона хай ҳози бо ҳами мактабам рафтам ба ку як инкас чӣ хел охе? Духтарам гӯем. Ҳами хел нозук ҳами мактаб рафтаю гриппа бардошта овардан мегирам, бо манам ваям як хел кити инкас миҷоза. Манам касал шудан мегирам кити инкас баробар. Ба ҳами мирамитсина бисёр задему, аквалора бинёшонба бисёр задем. Хай худо ба шукр. Наргиза, ҳан рост тахмина 2367 ки ту? Роза, ҳар чӣ закат мепазад, шабу рӯз дар нигоҳтай. Як зана сарбаландай, ду зана банкротай. Ҳадия аз худовандай, зангирӣ кори мардай. Ҳар ки дӯсташ надорад, ба худо ӯ номардай. Роза, ма розашка, тинҷӣ?
наргиза манам мазем нашудааст. Вай оқибат ако мази вай даромадааст. Як касали ки Салмонҷон мирамитсину аквалор тез задан гирифтон. Сабо худованд тезтар шифо диҳад, тезтар шифои комил диҳад. Салмонҷон озшаванд, худотонам навшаветон. Амин. Сабо тавоно бувад, ҳар ки доно бувад, ба дониш дили пир барно бувад. Апаҷони Наргиза чӣ хел шумо? Амин, ҳа амин. Худоҷон тезтар как навшавад. Ҳамин бачаҳо ба худо ҳамин то калон шуданашона ку сил мекунанд. Ҳамин қуртуқ дарду баъд ҳамин садик овардан мегиранд. Ҳамин бачаҳо бисёр аз садик меоварданд. Касалиҳоя асосан қуртуқдардия. Роза бачаҳо назми апаҷони Наргиза мегӯянд. Наргиза нағз шукри худованд. Худакатон чӣ хел? Роза ҳастии модар ба фарзандони одам давлат аст. Меҳри модар дигару ҳамду санояш қиммат аст. Дасти модар гар расад, бар бурё сабз мешавад. Домани модар биҳишту хандаи ӯ неъмат аст. Бале Розаҷон, дуруст гуфтед. Модарони дунё зинда бошанд. Роза шукри худо нағз раҳмат апаҷон. Худо ҳама вақт соз бошетон. Наргиза то гӯсола гов мешавад, ҷигари мома об мешавад. Рост. Ман хоб дорам, намедонам барои чӣ. Аки глитсин хӯрдагам вай таъсир кардааст ба фикрам. Хоб олуд. Роза навиштат ҳаст дар пешонаат. Як қалам аз дафтари Парвардигор. Шукр намоигар ба ҳар як қисматат. Мешавад ҳар рӯзи умрат бобарор. Рост. Дуруст гуфтед Розаҷон, дуруст. Қисам ягон салат кунам, чӣ кунам. Ягон чиз дия. Мадина админка чанд шуд канал кушодагитона? Мадинаҷон, ман моҳи ноябр канал кушодагӣ будам. Ноябр, декабр, январ, феврал, март, апрел, май. Вай 7 моҳ шудаст ман бехабар. Яи кухня. Ассалому алайкум апаҷони гулам. Ва алайкум салом хоҳарҷон. Хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиётон нағз? Пешравиҳо чӣ хел? Ҳарчи ягон подписчико ҷамъ шуданд? Роза бар чархи фалак маност ки камаршикан аст. Бар ранги либос маност ки охир кафан аст. Мағрур машав, зи зиндагӣ чанд рӯз аст. Дар зери замин шоҳу гадо як рақам аст. Раҳмат Розаҷон, дуруст гуфтед, дуруст. Яй кухня, хуш бошед, саломат бошед хоҳарҷон. Мадина, кухня, салом. Кухня. Ҳама каса ассалому алайкум, духтаракои хушрӯ. Пешравиҳо чӣ хел хоҳарҷон? Мадинаҷон, шумо кай канал кушодед? Пешравиҳо чӣ хел? Ягон сообщение нависед, худо хоҳад ман сообщества мемонам. Каналтон насиб бошад. Кухня. Ва алайкум салом. Мадина мегӯям.
Мадина кухня чанд та подписчик дори? пешравиҳо шукр наст. Илоҳи наст бошад ҳама вақт. Ба ҳама пешравиҳо хоҳонам, ҳама ба мисли дигар миллатҳо, ба мисли дигар блогерҳо пешрав бошанд занони тоҷик, тоҷикҳои худамон ҳам миллион подписчик ҷамъ кунанд, просмотрҳошон зиёд шавад. Роза як дастаи гули баҳор бошад модар, сабри дили беқарор бошад модар. Гар шоҳӣ ё гадо дар мулки дигар, дар роҳи ту интизор бошад модар. Дуруст гуфтед Розаҷон, дуруст. Модарони дунё зинда бошанд, саломат бошед. Яй кухня 1300. Ки омадан аз вай, аз чи конкурс хушрӯй омадан ба фикрам. Миллион шавед. Эфир намекунед акнун? Наргиза илоҳи омин. Яй кухня раҳмат. Апаҷон саломат бошед. Мадина ман декабр ба кушодам, соатом кам. Подписчикотон чанда? роза дидори шумо ҳамеша гарму ширин, гуфтори шумо ҳамеша нарму ширин, дилсӯзи манеду меҳрубони дерин, хушдомани хушзабони ман хуш бошед. Розаҷон раҳмат, дуруст гуфтед. Яй кухня баъди конкурси пухтупаз конкурси заирада иштирок дорам ҳозир. Наст макияж. Ассалом 16 лайк. Сози апашка саломатӣ соза. Валейкум салом макияж хоҳарҷон. Раҳмат барои лайк. Мо соз раҳмат. Шумо чӣ хел кам намо шуда рафте дигар. Муҳаммад Юсуф салом алейкум апаят мика. Валейкум салом хоҳарҷон хуш омадед. Раҳмат барои дастгирии духтаро макияж. Духтаро салом. Роза ҳастии шумо ба хона орад баракат. Аз дасти шумо ҳамеша борад баракат. Доред ба покиву ба некӣ ҳаракат. Хушдомани кордони ман хуш бошед. Наргиза Розаҷон шоира ку. Мадина 1023. Наст. Хай худо хоҳад эфир кунед, соатҳо оҳиста оҳиста ҷамъ мешавад. Вале макияж сози ҷонум. Роза апаҷони Наргиза. Мадина кухня як видео мара сабшества монед. Марам ай шуморо мемонам. Наргиза не рост. Рост макияж соз меша. Саломат боши апаҷон. Раҳмат. Шумо ҳам инчунин хоҳарҷон макияж. Вале апаҷон соз раҳмат. Шумо хубед. Роза раҳмат апаҷон. Наргиза як кухня Мадина ай ман ҳоли кушода нашудааст ҳоли собҳанд. Худо хоҳад як ҳафта пас кушода мешавад. Макияж ма пага билет дорам Тоҷикистон. Бешӯхӣ чӣ хенаст? Падару модаратон Тоҷикистон? Модари тоҷик. Худовандо бигардони балоро, зиёфатҳо нигаҳ дори ту моро. Илоҳо омин. Раҳмат модарҷон, модари тоҷикҷон. Апаҷон ҳама Тоҷикистон дай. Шумо инҷа пеши кӣ будед? Кади шавҳару фарзандо будеа? Роза ранҷ бурда модаре фарзанд пайдо мекунад. Ин писарро посбони рӯи дунё мекунад. То шавад пояндаи тақдири дунё он писар, дар дили фарзанди худ меҳри ватан ҷо мекунад. Рост гуфтед Розаҷон, рост. Макияжҳо шавҳарам духтарам. Ози шавҳару духтаратон кити меравед ё ин ки худатон бо духтаратон? Модар тоҷик молодец, умница Роза. Не духтар чамкати тоқа. Роҳи сафед. Салом гӯед хоки Тоҷикистон будагиҳоро.
Милаша салому сад салом эй нури дида, саломи оташин аз мо расида. Ва алайкум салом, хуш омадед Милаша ҷон. Шумо чӣ хел, саломатиётон аст? Анасҷон аст? Анасҷон? Хулиганҷон аст? Хулиганҷон? Милаша духтарон, як савол тиям ҳа, додан гиред саволтона. Админкаҷон, духовкатон чанд литр? Худо метонад? Духовка литр мешавад вақту? Ҳоз ман рафта бинам чӣ? Наргиза ду савол тиед, ҳа? Се савол тиеда майла. Вай аштам почема шах шудасте. Ҳоз ман рафта духовка бинам чанд литра бошад ки. Кани дар куҷояш литр навишта ки бошад? Дар ягон ҷои духовкаи мо 42 литра. Объемаш 42 литр будааст. Дида будам, бо хотирам баромадааст 42 литр. модари тоҷик салом гӯям, саломи ҷовидонӣ расад аз номи мо бо меҳрубонӣ. Раҳмат модарҷон, раҳмат модари тоҷикҷон. Духтаро гап зад. Модари тоҷик раҳмат мегӯян роза. Парацетамол хӯрам, сарам хеле гаранг. Ранги хеле дард мекарда ки боши. Милаша айни мо 35 литр будааст майда. Калонаша гирем чӣ? Нехай ҳава истифода бурдан гиред, акун майда гирифтетон наву боз калонаша. Наргиза кани савол. Милаша пенталгин хӯред админкаҷон? Не Милаша ҷон. Маку ранги шумо пенталгин хӯрам, баъд дига парацетамол чӣ накунад, фоида накунад. Чӣ ё парацетамол ё ин ки вай ситрамон. Оли ситрамон надорем. Пенталгин ки як вақт сахт одат кардагӣ будам, ягон таъминот баъд на парацетамол, на ситрамон ягонташ чӣ кора намекард. Ҳозир кани аввал ситрамон вай хӯрдан дар кор. Сразу пенталгин не. Роза ҷаҳонсозу ҷаҳонорои эй зан, сутуни гунбади минои эй зан, на танҳо қалъаи дилҳои эй зан, ки ҳатто қалъаи дунёи эй зан. Бале Розаҷон, раҳмат шоираҷон. Ҳафсам паҳлава барафтагӣ. Бигӯм паҳлава кунам. Хай корош душвортару, лекин чизи нағздия, чизи болаззат. Милаша майдеша як ҷо равон мекунем, барои ҳамин нав гирифтанием. Ха. Сабр ё Аллоҳ. Ассалому алайкум. Созе нағзе напа фарзандотон созанд. Ва алайкум салом хоҳарҷон, мон аст. Раҳмат. Шумо чӣ хел? Ниниҷон чӣ хел? Саломатиётон чӣ хел? Роза шоҳӣ талабӣ, бирав гадои ҳама бош. Бегона зи худ ошнои ҳама бош. Хоҳӣ ки туро чу тоҷ бар сар биниҳанд, дасти ҳама гиру хоки пои ҳама бош. Рост гуфтед Розаҷон, рост, дуруст. Сабри Аллоҳ, шукри худо меша, мо ҳам соз. Раҳмат апа. Буромадед авҷа ё ин ки оли амон даруни вай ба больница ё ин ки ҷавоб шудетон? Сабо Милаша намаша аз куҷо мегиред? Роза Мила мегӯям.
Не ҳоли больницада. Чанд рӯз шуд? Милаша, Сабоҷон аз ДНС ё Элдорадо насиб карда бошад. 6 рӯз. Хай саломатиатон назухи саломатии модару кӯдак. Милаша, лабай Розаҷон. Пахлава ба авсам рафт. ҳо шукри Худосоз, илоҳисоз бошед, соқу саломат меҳмони нава ба хонатон биёреду. Сабри Аллоҳ Роза. Сабо Милаҷон, худо хариди бобаракат бошад. Роза Милаҷон, чӣ хел шумо? Омин, раҳмат апаҷон. Милаша, раҳмат Сабоҷон. Вали сабр. Мушт кати омадану? Лабай Валиҷон, ҳамин кас чӣ гуноҳе кардан чӣ? Роза сабр гуфта дасташон ҳо кардем. Милаша, ман аз раҳмат Розаҷон. Шоираҷон, шумо чӣ хел? Ба худо авсам пахлава барафт. Роза нағз раҳмат, шумоҳо чӣ хел? Милаша, Розаҷон, аз чашмотон тарсидам. Сабри Алло Валиҷон, ҳамин як комментарий медром нести. Ҳамки спамера. Духтаро як гап занам, тез нависе ки озё ҳаминҷо хоби ман сахт омад. Чӣ тез навиштан гиред? Милаша, Розаҷон, ҳамсояҳотон наст, духтарчаатон наст? Сабри Аллоҳо, спамера чӣ медром нест. Хай телефонотонро гиретон чӣ? Бачара телефон гап зане, аз он эфир аст ки гуфта истода ки чӣ комментария хонда нашудааст. Валиҷон, сабр чува ҳаст ку ҳозир? Милаша, зиқ нашуда гаштасми? Гап зане, духтаро, ман зиқ шудам ба худо. Сабри Аллоҳ, ку бинам Валиҷон, як бор дидам набуд. Гулҳои зебо, салом ба ҳама. Ва алайкум салом Гулҳо хоҳарҷон, хуш омадед. Шумо чӣ хел? Саломатиатон наст? Раҳмат барои дастгирӣ. Милаша, админкаҷон, ҳамин корти дастатон аҷоиб хушрӯй буд. Ман ҳолиам ҳастми ҳа? Наргиза, гап занетон духтаро. Умар, салом. Ва алайкум салом. Як бори дигар. Гулҳо 19 лайк. Раҳмат барои лайк. Бо баробар омадем клешҷон. Хубед созед, худо ба шукр. Мо наст, раҳмат. Шумо чӣ хел? Саломатиатон наст? Номатонам клеш монди акно, нема клеш намегум. Хай омадед сразу клеш ба хотирам клеш мебиёяд, лекин ман хай клеш намегум. Клеш партофтам рафт. Ҳад гуна.
сабозиқ нашуда истетон бегоҳ апаҷонаш пешаш меравад насиб. гулҳои зебо ту нағзми ҳама нағз гаштетонми. худо ба шукр мо нағз раҳмат гулҳо хоҳарҷон, шумо чӣ хел саломатиётон нағз гаште. Сафия хоҷа бигӯ ки манам. Манам. Хуш омадед Сафия хоҳарҷон. шумо чӣ хел саломатиётон нағз, корбор, зиндагӣ нағз, соатҳо пур шуд. Умар чё карда гаштид дугонаи ҷун? Гулҳои зебо ҳа илоҳим нағз бошед. Раҳмат, шумо ҳам инчунин. Сафия 19 лайк. Ассалому алайкум созен ҳамакаса иншаллоҳ. ва алайкум салом хоҳарҷон, раҳмат барои лайк. Худо ба шукр мо нағз раҳмат. Шумо худатон чӣ хел, саломатиётон чӣ хел? Як бор дигар хуш омадед. Сабо ҷои мо жола боридост, вай ҷои шумо Сибир шуд, лекин ҷои мо худо ба шукр хай ҳаво гирифтагӣ, лекин хай ҳеҷ наборида истодааст. Жолаи калон? Модари тоҷик: эй бор худои аршу курсӣ, 6 чиз ба мо ато фиристӣ, имону амону тандурустӣ, илму амалу фарохдастӣ. Омин. Раҳмат модарҷон. Умар ман бам салат ворид аку хезам кунам ҳамин салати беҳад болаззат. Хеле нежный вкус дорад. Аҷоиб болаззат. Гулҳои зебо. Умар медонӣ ман роллтона хӯрда шиштаем как семечка. Вай хомуша? Аҷоиб. Бачачаҳо мехӯрдан, шумоям аку чи ранги семечка амуд вай хӯрде. Ман семечка ба ҳавсам рафт. Дидам ки семечкаи намакдор набуд, нагирифтам, лекин ҳавасам шуд омадагӣ. Сафия соатҳо не а куҷо пур меша? Ахира соатҳои ҷамъкардагӣ месӯза. Эй вой не чанд қи дигар мон? Не намесӯзахт худо хоҳад. Ин шаб ман плейлистотона мемонам, ғам нахӯред. Умар ням. Модари тоҷик духтаро дар ҷои маҳон ҷолаи сахт боридост. Ва гулҳои зебо гуфта мехӯранд. Умар гулҳои ҳамин қадар болаззате ҳаст ки Сафия ҳаст инсоне ҳамин 200 соати мара пулакӣ пур кунад. Охи вай кунед, чи эфир кунед, мо плейлистотонро мемонем. Чанд қи дигар монд? Чанд вақти дигар 1 сол мешавад? Сафия хоҳарҷон, ман ин шаб медонед, ман он шаб 4 телефон кати аз они вае монда будам. Кук будан ку? Чӣ будан? Кук. Сафия Кук. Ҳамун кас будан ба фикрам. 4 телефон кати то саҳара мондагӣ будам. Ман худо хоҳад ин шаб 4 телефон кати плейлисти шумо мемонам насиб бошад. бо пагоҳ мебинем кани чанд соат метиҳад, бо мемонам худо хоҳад. Тез буд мекунем, зиқ нашавед. Манам шавҳарам ба семечкаи шӯра гуфтам. Ба худо манам ҳавасам кард. Қарз карда. Ва худо. Нағз будагед миллаша. Сафияҷон чанд рӯзи дигар мондагӣ? Гулҳои зебо. Рамазон ба ҳавасам омада мешиштам. Ман аз худи рамазон ки семечка ба ҳавасам рафтагӣ то ҳозира ҳоле гирифта нахӯрдам рости гап. Модари тоҷик: Сафияҷон ҳаракат кунед, ноумед нашавед, худо хоҳад мешавад. 2 моҳи дигар монда, 200 соати дигар. Бовар кунед ҳамин 200 соат дар 2 моҳ наметавонам буд карда. Худо хоҳад мешавад. Ғам нахӯред, вале 2 моҳи дигар 200 соатак мешавад. Ғам нахӯред. Эфирам кардан гиред. Ман ҳар эфиратона худо хоҳад сабшества мемонам, лекин монда истодам рости гап. Одам он қадар нарафтост ба фикрам. бо сабшества мемонам, насиб бошад духтаро дастгирӣ мекунанду бо плейлистатона мемонем. Ғам нахӯред, буд мекунем. Гулҳои зебо: як хӯретон духтаро ба мазза. Не ҳамун семечка мехӯрам.
бо истетума инҷа вай рафтус ан шавро мегуфтам семечка меовардам. ҳавасам семечка ба сахт рафт. намакша мезанӣ мехӯрӣ. Не раҳмат раҳмат. ролтон дорам ба худо. Ягон чӣ шудааст чӣ? Кӣ ба Наргиза? Милаша, ман аз телефони шавараму писарам Насиб ин шаб плейлист Софияя мусулманкая мемонаму телефони худаму очем кати София Кук мемонем. ҳолиам София Кука мондусте нас? Наргиза шумо не маба не тобае. Ма простам хе семечка ба ҳавсам чӣ хеле ки омад. Аз худи не ки Рамазон омадагӣ буд. София раҳмат апаҷон даро эфирма дидед ҳамакаса биёен як нимсоатӣ истед соато буд мешаванд дар ҳаққатон дуогем. Худо хоҳад мешавад насиб. Рӯҳ афтода нашавед. Ба хотиратон ҳаст вақте ки ман 2 моҳ мондагӣ буд, чанд соати дигарам мондагӣ буд. ки худо худаш сабрӣ мекунад насиб. хулосе рафти ролтонковӣ. Ролтонковӣ рафтан охи. Наргиза чӣ шавад? Шавад нағз ку ранги Салмонҷон. Шавад нағз? Хе намедонам. Худо худаш медонад. шавад гандами намедонам. Не нағз. ба худо шумо семечка гуфтиту ман сахт ҳавасам семечка ба омад. Семечка барав чикор кунам? Семечкаи бо ман фақат ами семечкаи вай. Дигар ягон семечкаи нағз намебинам. Як семечкаи джини кабут. София Милаҷон плейлисти дигари канал мамон рисуем и красим. Рисуем мамоне духтаро бо София намоне. Милаҷон рисуем и красим. Сабри Алло хайр яктаи дигар кунед охир. Ака ҳамаш дар дасти худо худаш. Хайми аминака умрушон дароз шав бо худо худаш медонад. Наргиза ҳозир саросема ман барои чӣ? Гулҳо ҳавай шӯр кун нағз ҳамон ба анавай шӯракша ман нағз мебинам. Хиза магазин равам гап зада. рафта семечка гирифта биёмам. София ин каналам 1000 соат дорад ва авқа саросема соатоша буд кадан нестам. Рост ман сафедша нағз мебинам. Нима танҳо ҳамон чия? Ана ҳамон кабутаки джин тамом. гулҳои зебо сафедаш ҳай. Не семечкаи сафед я? Ин джин не фикраму просто семечкаи сафед. валиҷон сабр чӣ хел будааст? ҳай худоҷон. ботима амҷа мебо валиҷон? Як гирифта мебурдтона лекин ба иқа смайлики хандатон. София сабр сози фарзандон нағз. Сабри рушда сурати бабулияҳак ҳастгу. Ман ҳамон хеле шехӯрам. Не ман нағз надидам вай бабулияка. ин сурати семечкаи бо бабулия не. гулҳои зебо красни бели баба маза. намедонам ман ҳамин якамон джини кабутака тамом. Роза лабай роза як фикр карда тангем бурим бо пайдо шудед. Сабри Алло валиҷон зур. чӣ навиштаи ман оли даромада бинам. канали Сабри Алло. манам хандам иқа. сабри шукри худо меша соз апаи София шумо чӣ хел? София роза сози? валиҷон сабр гуфта хуб хандида. соз алҳамдулиллоҳ раҳмат. илоҳи соз бошед ҳама вақт.
ها خودو خود دستگیری میکنیم زی شوید بود میشود. Роза апаҷони рисуем созен хубен апаҷон мосоз раҳмат. Гулҳои зебо. Ҳа вай бабкеная. Бабкеная. Ҳа. София Софи имя. Вай жирне. Ҳа. Ҳамин семечка зарар дора ё фоида дора? Кадомаш боша? Ҳа жарнене гуфтида мефикрам. Ваҳ Софияҷон раҳмати калон хоҳарҷон. Фоидаш будааст, ҳа фоидаш бошад, агар худо хоҳад ҳамин рӯз мехӯрам. Ман аз семечка ҳозиро метарсам. Ҳамин семечка хӯрам, фикр мекунам чӣ қадар вақтам ҳамин семечка ба худо мегирифта бошад. Агар не нағз мебинам барои ҳамин вақташ шуда метарсам ки хӯрда мести чанд соат мегузарад. Чанд соат не хаю ако. Як чӣ намехӯрию, як сеткаю. Соз алҳамдулиллоҳ раҳмат, саломат бошед. Киҷон, София хоҳарҷон. Гулҳои зебо ролтон не ки фоидаш нест. Бале ролтон фоидаш нест, ролтон зарараш аст. Ман дина бега ҳавсам рафт гирифтам ролтон. Бо всё равно тар накардам, хемондам истод. Наргиза ман шаб вақти кинотамошокунӣ мехӯрам. Гулҳои зебо бамаззане ки охи ман вақти кинотамошокунӣ шаврам кити тамошо мекунам ба қарс кардан гирам. Агар он касам ба кино тамошо кардам ба чӣ хел меша? Нервиёшо мегирад мумкин. Ролтона ҳама нағз мебинад. Ҳа гиред занед беоб. Не ман беоб намедонам, метарсам. Семечка мешавадам ози гирам хӯрам. Модарҷон духтаро семечка одама фарбеҳ мекунад ё хароб? Оё тоба нахо семечка фарбеҳ кунад одама ё хароб? Ҳеҷ кор намекардагист. Мумкин даҳанато машқ кунад. Қарс. Чӣ ба метарсед? Намедонам. Не просто. Хай просто намехӯрам. Ман фикр мекунам ки вай бошад, вале ҷон сабр мегӯянд. Фарбеҳ кунад нағз ку. Не куҷо барои чӣ фарбеҳ нағз? Не фарбеҳ ҳеҷ каса накунад. Я янги вай хӯранд, янги роза хӯранд фарбеҳшон шуд. Дигар ҳеҷ кас бояд фарбеҳ нашавад, дар кор не. Не фарбеҳ намешед. Ҳа фарбеҳ чӣ дар кор? Фарбеҳ нашавад одам нағз. Чӣ охи семечка фарбеҳ намекунад одама ба фикраму? Ман худам 70 килограмм. Вай. Сола? Гулҳои зебо хоҳарҷон. Ман фарбегира нағз мебинам. Охай худатон нормально ку? Худова шукр. Ман 50 кило. София моҳҳо, солҳо чӣ қадр зуд мегузаранд. Аҳамият додед? Як шайхе мегӯяд, нишонаҳои охири замон рӯзҳо мисли 1 соат мешаванду моҳҳо мисли ҳафта мегузаранд, солҳо мисли 6 моҳ. Ҳа рост аҳамият дода. Ҳамин рамазона гӯед охӣ. Милаша ман 59 килограмм. Ой, Милашаҷон, шумо хароб шудед-я? Ман дар куҷои худама баркашам? Ман 60 будаман ба фикрам. Ман чанд будам? Рост гуфтед София хоҳарҷон, мехел рамазона гӯед. Ман 60 кило будам? Охират омадааст. Вай худоҷон. Барои ҳамин фақат некӣ кунед, некӣ. ҳама вақт барои рӯз модарҷон. Ман 90 кило. Ҳа мошолло.
наргиза нағз ку милаша не шумоям 59 будед 3 сол пеш. Хаха тез гузаштааст. Ҳа ҳозир хароб шудаги ба фикрам шумо. Як оли пеши шуморо як бар кашам, баъд мефаҳмам чанд кило дия. Вале ман 100. Не росташ? Мусулманка Милаҷон, канали русиям и красим плейлистмон. Ин мусулманкай не. Ҳама гап мезанам шона Ҳоликҷон. Сафияҷон. У баъд ки ба дода бошад соат? Сафия Кукба. Дар плейлистҳои бисёре мондем. Чанд соат дода бошаду чӣ хел? Баъд наомадам ки пурсем. Милаша чӣ ба Сафияҷон? Охи ин каналшон ҳоли вай. Ин каналшон вақташ буд нашуда истодааст. Он рисуем 2 моҳи дигар мондааст ку. Сад бисёри баъд Умар ё магазин рафт. Ҳа, ролтонхарӣ. Ролтонхарӣ рафтан давида. Не, валиҷон, наход шумо чи 100 кило бошед. Милаша фаҳмо шӯхӣ мекунанд валиҷон. Наям гуфта. Милаша майлаш гап нест, мемонам шаб насиб. Ҳа, худохоҳад манам мемонам киҷон. Русиёмҷон, ман 4 телефон кити мемонам худохоҳад. Раҳмат, саломат бошед. Ман 4 телефон монам, оно 2-3 телефон мона ана. Бешӯхӣ ман 100. Хай нағз. 100 бошед нағз. Касе чанде бошад, чи сиҳат саломат бошад шуд. Танатон сиҳат бошад шуд. 100-150. валиҷон шумо Новосибирск ба гуфтаям? Ман ҳамина чанд бор пурсидам бахшиши калону, лекин ман сарам вайрон ки. Рӯзи 65 будам то 28 солагия. Ҳа. Гуфтам ку акнун 70 гузаштааст. Гуфтам ку чанд қеб бошед, сиҳат саломат бошед шуд. Танатон сиҳат бошад шуд. Не шӯхӣ буд. Ман 50 апа. Ҳа, хайрият. Ки валиҷон, шумо дар Новосибирск охиян? Гулҳои зебо, не зиқ нашавед охи. Чанд қеб бошед? ҳеҷ гам не. Танатон сиҳат бошад шуд. Ман ҳоли як видеои харобшавӣ амхе хушрӯ ёрдам мекунад. Амхе видео мекунам, худо хоҳад. Соатҳои дида омадам 3827 шудааст. Нағз. дарҷа 200 намондааст. Худо хоҳад мешавад валиҷон. ҳабетону чарх зада апа. Ҳа, худо хоҳад аку пеши шумо ҳам мерем насиб бошаду. Ман вае гуфта истодам охир. Гуфтам ку дина хонаи ки? Чӣ доран ку? буз доран. Бузу гӯсфанду амхе. Гулҳои зебо. Рамазон ба хароб нашудам. Рамазон ба манам хароб намешавад. Ман Рамазон ба фикрам фарбетар шудам ё ин ки намедонам. барое ки саҳар мехӯрем, бегаҳ дер мехӯрем, саҳар мехӯрем, бо баъдаш бисёр равно камтар хоб меравӣ. ҳавай кити валиҷон кунед видео, худо хоҳад мекунам. Гулҳои зебо бачам мемакунам. Ҳа,
мама таҷичка ҳа мерем а Насим? хай намемонанду София соатҳои канали Русия Микрасима буд кадан дар кор 2 моҳи дигар монда. О кам мондааст эй духтар. ҳеҷ гап не бисёр намондааст ки зиқ шудаи худ гирия карда нагарде худо хоҳад мешавад насиб. 200 намондааст. мана ин шаб касе ки савобҷой бошад аз они Русия Микрасима плейлистошона монад. ман мемонам насиб бошад. ини апаи Саида меред. ҳа насиб бошад. аку ба даҳан гуфта истодаму. валиҷон гулҳои кӯдак чанд моҳа. ҳа кӯдактон чанд вақта? се сола. умраш дароз шавад охир. ҳамун 3 сола шир мехӯрад. мошалло мошалло. мусулмон хоҷа бигӯ ки манам наман. охи гуфтам даҳантона каҷ накунед худо хоҳад дилатон об нашавад худо хоҳад мешавад Сафия хоҳарҷон. гулҳои зебо ҳа 3 сола ҳа умраш дароз шавад бачаи доно мешавада. ҳа аз ман 6 моҳа мегӯянд валиҷон. ҳа умракашон дароз шаваду хушбахт бошану. илоҳим омин раҳмат саломат бошед омин иншааллоҳ омин. ҳа худо хоҳад мӯмину мусулмон шаванду дастгири падару модар шаванду хизам я химирисам кунам ё ин ки накунам ҳайрон танбал гуфтам ку танбалча шудаги танбалча. видеоҳои будагия парту аввал гӯйтон телефонат холӣ шавад. телефону холӣ кардан дар кор. хай духтаро эфира кушема ку ё ин ки беовоз кунам рафтан гирад ё ки бо бегаҳ эфир кунам. кадомаш духтаро кушам ё беовоз кунам монам ё бегаҳ эфир кунам ё ин ки бо пагоҳ хайҷа фикр мекунем. майлаш раҳмати калон духтаро барои дастгириятон. худованд аз шумо розӣ бошад. намози дигар кунед. ҳа худо хоҳад. майли рафтам худо нигаҳбон бошад барори кор. худо ёратон бод саломат бошед ҳамакаса. раҳмат гулҷон. шумо ҳам ҳамавақт худо ёру қуръон мададгоратон бошад. раҳмат барои дастгириятон. худо хоҳад агар шавад бегаҳ эфир мекунам агар тавонам духтаро ваъдаи 100% дода наметавонам лекин худо хоҳад агар тавонам карданиям насиб иншоаллоҳ. майлаш хайр дар паноҳи худо бошед.